ҷанбаи муҳим ин аст ки мо дар давоми 3 рӯзи ҷашнҳоро ки аз 28 то 30 апрел пешкаш кардем панелҳои мубоҳисавӣ вобаста ба мавзӯи худи саводи расонаӣ ва дар бораи ки ҳозир айни ҳол дуюм панели мубоҳисаи мо вобаста ба гӯем ки мавзӯи имкониятҳо ва таҳдидҳои зеҳни сунъӣ ки имрӯз хеле дар ҷомеа актуалӣ шудааст, мавзӯи яке аз дог шудааст ки имрӯз мо пас аз чанд лаҳза мо оғоз мекунем ва дар ин ҷо аллакай ҷавонҳо вобаста ба он имконият ва таҳдидҳои худи зеҳни сунъӣ суҳбат мекунанд. фардо бошад вобаста ба китобу китобхоне кадом намуди китобро бихонем, яъне коғазӣ ва электронӣ кадом бештар барои мо ба саломатӣ зарар дорад ё надорад, агар китоби савтӣ бишнавем мо ҳам китобхон ҳисоб мешавем ё на, доир ба ин масъала мо бо ҷавонҳо баҳс хоҳем кард ва гумон мекунам ки ин мавзӯъҳо мавзӯи барои имрӯз низ барои хоса ҷавонҳо хеле муҳим аст ва ҳар нафар метавонад вобаста ба ин мавзӯъ агар гуфтане дошта бошад ва мехоҳад ки доир ба ин масъала нуқтаи назари худашро дошта бошад метавонад ояд иштирок кунад ва якҷоя мо метавонем ин мавзӯъро мавриди баррасӣ қарор дода бошем. яке аз нишондиҳандаҳои саводи расонаӣ тафаккури интиқодӣ мебошад. Агар аз рӯи ин чиз аҳамият диҳем, худаш ҳам аз рӯи рафтори истифодабарандагон дар шабакаҳои интернетӣ, аз рӯи он ки то чӣ андоза онҳо фарз кардем ба телевизионҳои хориҷӣ боварӣ доранд ба он чизе ки дар он ҷо паҳн мешавад, гуфтан мумкин аст ки хеле сатҳи паст аст, аммо ин ҳам яке аз соҳаҳое ҳаст ки мо бояд дар он фаъолияти худро зиёдтар гардонем, самараноктар кунем, то ин ки ҳамин тафаккури интиқодӣ пайдо шавад, бедор шавад ва барои онро бедор кардан бояд ки пеш аз ҳама шахс худаш омода бошад, худаш қарор қабул кунад ки ман мехоҳам аз ҳамин лаҳза ин ҷониб фарз кардем як чӣ иттилооте ки мешунам ва мебинам ба он якбора бовар накарда, балки пешакӣ бояд ки санҷам, омӯзам, таҳлил кунам ва пас аз он як хулосаи дуруст барорам. Яъне ин чиз бояд ки аз ҷониби ҳар як шахс худаш шавад. оиди истифода бурдани шабакаҳои иҷтимоӣ ва чӣ гуна истифода бурдани онҳо, чӣ гуна паҳн намудан ва ё боқӣ шудан аз хабар, оё хабар дуруст аст ва ё не, боқӣ шудан аст ва ҳам як муҳити хуберо дорад ки мо метавонем дӯстони нав пайдо кунем, با آنها هم صحبت کردیم آیدی یگان مثلا معما یکی صحبت کنیم.
имрӯз дар доираи Middlefield Сӯхт мо дар бораи дарёфти таҳсили ройгон дар хориҷа суҳбат хоҳем кард. Мақсад аз он иборат аст ки ҷавонони мо тавонанд ба хориҷа барои таҳсил раванд ва баъди бозгашт тавонанд ҷомеаи худро рушд диҳанд ва ба ҳамватанони худ уман барои ҷомеаи худ барои комьюнитии худ кӯмак кунанд. дар охир низ барои як гӯмги QR-кодам ташкил кардем ки аз рафти ин чорабинии мо ҷавонҳо низ фикру назари худашонро ба мо нависанд ки чӣ чиз барои онҳо писанд буд, чӣ чиз барои онҳо писанд набуд ва чӣ писанд набуд ва чӣ пешниҳод мекарданд дар ҳамин ҷашнворе ки мо дорем, мехостанд ки бубинанд. Ва мо тасмим дорем ки ин гуна ҷашнвораро масалан ҳамасола баргузор намоем, то он имконият диҳад ки барои ҷавонҳо як майдоне шавад ки доир ба табодули андешаи худашон омӯзанд, аз таҷрибаи худашон барои дигарҳо тақсим кунанд, дигарон низ омӯзанд ва барои баланд бардоштани донишҳои расонаи худашон, барои гуфтан мумкин аст ки рушди тафаккури интиқодии худашон кӯмак карда бошад.